шумораи шаҳрвандони Тоҷикистон, ки ба Русия ҳамчун сайёҳ меоянд, аз аввали сол ба 22% афзоиш ёфтааст. Салом бинандагони Хабар ТГ, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. шумораи сайёҳони хориҷӣ, ки аз Русия дидан карданд, аз моҳи январ то сентябри 2019 ба 25% афзоиш ёфта ба 4,3 миллион нафар расидааст. иттилоъ додааст ки Ассотсиатсияи ширкатҳои сайёҳии Русия. Бинобар иттилои манбаъ, ҳамагӣ дар даври ҳисоботи аз Русия наздик ба 25,7 миллион шаҳрвандони хориҷӣ дидан карданд, нисбат ба соли қаблӣ 0,75% зиёд аст. Аз ҳама бештар дар моҳи январ-сентябр ба Русия сайёҳон аз Украина омаданд. Аз ин кишвар дар ин давра беш аз 6,7 миллион сайёҳ ворид шудааст. Аз Тоҷикистон дар ин давра ба Русия барои сайёҳӣ 1,300,000 нафар омадааст, ки дар маҷмӯъ 22% нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта зиёд аст. баъд аз Тоҷикистон дар ин феҳрист Қазоқистон +1 13%, Ӯзбекистон 12%, Чин 12,6%, Азарбайҷон 3,1%, Қирғизистон 14,4% ҷойгир шудааст. манбаъ қайд намудааст, ки аксари нафароне, ки аз ин кишварҳо ба Русия меоянд, ё барои корӣ шахсӣ ё барои тиҷорат, харид ва ғайра меоянд. ба Русия асосан сайёҳони Чин меоянд. шумораи онҳо дар се моҳаи сеюми соли равон ба 1,300,000 нафар расидааст, нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 21% афзоиш ёфтааст. Инчунин шумораи сайёҳон аз Амрико низ афзоиш ёфтааст. Дар ин давра ба Русия ҳамчун сайёҳ наздик ба 222,000 шаҳрванди Амрико ва 160,000 нафари шаҳрванди Израил омадааст. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? ҳатман дар комментария нависед. чаро сайёҳӣ меоянд одамо ба Русия?